салом алейкум мардум, ма Парвез ай Нью-Йорк, ҳамин рӯз 1 апрел соат монам ба фикрам 2 статистикаи охирон кати қариб зиёдаи 200,000 одам Америкада уже коронавирус кати касал шудагия, инфектед гуфти худшон, зиёдаи 4,000 одам ай дунё гузаштагия пушти ҳамин вирус. Именно худи Нью-Йорк да бошад, именно Нью-Йорк, штати Нью-Йорк да зиёдаи 85,000 одам касал шудагия ва 3,000 қариб ки ай худи Нью-Йорк бандагӣ кард. Дози дан момент ма центри Нью-Йорк даём, Манхэттен даём, Таймс сквер пуштма дестен. Иҷо ягон вақт ки холӣ набуд, дар вақти туристию, дар вақти ҳамин точкаи ҳама зур пешпеши туристо буд. Любой турист меомад, бояд ҳамин ҷа меомад, як сурат мегирифт. Афсус, ай пушти вирус хел ки дестен кӯчаҳо холия, ҳеҷ ки нест. Бисёриётон таи комментариҳо навистен ки Парвез дар бораи коронавирус нақл ку. Лекин афсус ман нақл карда наметавонам, барои ки ман духтур нестум, ман ягон вирусолог нестум ки ман шумо да ами дар бораи вирус кӯтоҳ карда ё ки ва пуррагӣ шумо да фаҳмонум. Аку охирон хабаро бисёри блогероя дидум, ҳар хел информация искажаиш додестанд. Илтимос бародаро, искажаиш информация додан лозим нест. ҳамаи политико, ҳамаи давлато, ҳамаи учреждениёе ки ҳами корхонаое ки нисбати здравоохранения кор мекунанд, ҳамашон интернет сайтҳошонда ба пуррагӣ информация додестанд. Ай ҳамун ҳисоб ҳар хел информацияи самолечения ё самаину самовайша илтимос накунен, напартем, барои ки мо бисёр одамо нигоҳ мекунанд. Ман метавонам як зета информация партам, лекин ман духтур нестум ки ман шумо да ягон хел советиюм. Ҳамин ҳисоб ман коратка информацияе ки дар то ҳамин рӯз 1 апрел соати 2 ман ай новостиҳо хондум, ма шумо да мефаҳмонам. Дар Америка зиёда аз 200,000 одам заражат шудагиай. Дар худи штати Нью-Йорк, дар худи штати калони Нью-Йорк худаш 85,000 одам қариб касал ва дар худи Нью-Йорк сити, дар худи шаҳри Нью-Йорк, яъни штата нагуфтесам, худи шаҳрашда зиёдаи 45,000 одам касалай. Дина интервюшон даям баромад карда тарафи давлатшонам, ҳам Трамп, ҳам дигаву дигарошам гап задан ки тайёрӣ бинен ба бадтарин рӯзҳотон тайёрӣ бинен гуфтанд худи одамои Америкада будагия. Аку ба статистика ва ё ба ҳисобкитоби ва ё зиёдаи 140 то 240,000 одам бояд бандагӣ кунад. Ай дастаи вируса мемура. Ам хели статистика да биромаданд аз 140,000 то 240,000 одама. Ҳозираш дагай барои ҳамин ҳама каса эҳтиёт кунен, дастотона шӯен, дистанция гирен. Дар Нью-Йорк масалан 2 метр дистанция аст. Агар гирд ман видеода нишон метавонам, дар ҳама ҷо политсейскиё истодагиянд. Агар дистанция наздик боша ва бисёри баъд наздик рафтиса бошен, омада шумо да гап мезананд, уже дуюм сеюм бор шуда, баъд уже бояд шумо штраф нависанд. Абсолютно ҳозираш да карантин нест. Ҷои корхонаҳо кор кардестанд, строительни корхонаое ки кор карданиянд, кор кардестанд, лекин предельна осторожностью да. Ҳама одамо ина дестен перчаткиҳо ман даже уже майдагӣ кард, намехом пӯшидан, лекин маҷбур бояд пӯшем. Аз ҳисобе ки хона монда оиламон аст, ёру рафиқомон кати мебинем ҳамунда. Дар бораи маска чӣ гуфтестанд? Маская дар асос одаме ки касалай бояд пӯшад. Одаме ки ҳис кардестай ки мазаш нест, гирехтагия касалай сулфидестай, ҳамун одам бояд маская пӯшад. Ҳатмияй, барое ки ҳар як сулфай кардагии шумо зиёдаи 2,000, зиёдаи 8,000 микроб берун мебурора, як апши кардагитон я акса задагитон. Барои ҳамин бародари азиз, маская вақту барои кайфш, барои мода напӯшен. Камтар агар фикр карден, ҳис карден ки мазатон гирехтагия касален, пӯшен. Барое ки ай пушти шумо метавонад фарзандотон касал шаванд, метавонанд падару модаротон касал шаванд, ё ин ки хештаборотон, ё ин ки ягон одами бегона, яъни гуноҳи ҳам бародароя нагирен. Ки дидестен хутонам гирду атрофимда фақат политсейскияну одамои камера, именно жителои Нью-Йорк ё ин ки одамое ки как турист омадаганд хеле камай.
агар ҳисоб кунем даст кати мумкин 20 кас зиёд нест. Иҷа да бовар мекунед солҳои навда вақти соли нав иҷа ду блок пеш, ду блок ҳафо гирду атроф ҳама ду блока ба полностью маҳкам мекунанд. Барои соли нав одамоя бо пешакӣ полисейскиҳо гап мезананд ки илтимос наздик наравед, ҷои мондан, ҷои поча мондан нест. Ҳамунда намемонданд, маҳкам мекунанд. Ин мина ҳамин территория. Ана ки территория бинед чӣ хел маҳкамае. Ҳеҷ кам. Дар бораи ваксинаам камтар гап занам. Амин рӯз ман хондум ки Johnson & Johnson як намуд ваксина уже ёфтагиянд, лекин барои иток, барои баровардани ҷавоби худшон зиёдаи 18 моҳ вақт мегирифтаед. Яъне аз 12 моҳ сар мешавад то 18 моҳа барои уже финални ваксинара нуқта монда уже барои халқ баровардан. Яъне ки 18 моҳ и қариб 1.5 сол мешавад. ҳамун ҳисоб эҳтиёт кунен, якумш эҳтиёт кунед, дистанция дорен. Насиб боша худо хоҳад Тоҷикистон намебиёяд. Агар набиёяд, лекин все равно бояд одамо эҳтиёт кунанд, барое ки зиёда ачаи майхутона бояд шумо гирду атрофтон эҳтиёт кунед. Модар, падар, фарзандотон бошад, фарзандотона ва аҳли оилаатона бояд шумо эҳтиёт кунем. Ҳамун ҳисоб якумш мегӯянд ки эҳтиёт ними ҳаёт. Рафтем имрӯза мавзӯъ дар бораи Мексика меша. Мехостум кӯтоҳ кадам Мексика фаҳмонум шумода. Роҳои омадани Мексика ма якчанд бародар кати гап задум через Мексика гузаштаги бародаро кати ва ё якташ қариб ки 25 000 доллар аз худ кардаги, яктаи дигаш то ҳол расшод кардесте, то ҳол пул додесте. Як бародар дигар бошад то ҳол дар даруни маҳбас зиёда 8 моҳ шуд, 9 моҳ шуд дар дуруни турма, иммигратсиони турмада маҳкамай. Дидестен знаменити ковбои Манхэттен. Ҳама ҷода коронавирусай бародар биромадай дар фикри ҳаётшу, дар фикри зиндагиш. ин аз знаменити ковбой, касе ки Манхэттен омадагиай, касе ки Нью-Йорк мебиёд, ҳамин одамоям мебинад. Хеле дар ҳаётуд ягон бор дар центри Манхэттен, центрш биромада ҳамхе одам сурат наметонест гирифтан. ҳозир бинед кӯчаҳо холӣ, мошино нест. Центр Амин. Худованд ҳидоят куна ҳамамон. Дидестен одамо мардаки бечора дастае ки туристо наомада авқот надодестен чумчукода. Ай мардаки бечора ҳамҷа авқот хӯрдесте. Омада атака кардестан ша барои авай. Товба кадам ҷонваро. Хайна антисептик монам мекунем. И дар бораи Мексика нақла сар мекунем. Мексика бисёри одамо хиёл мекунанд ки Мексикада дидагӣ нестанд ё ки фаҳмидагӣ нестанд. Ай худшон ҳар хел гап мебуроранд ки наҷа забора, забор мепари 1 километр 2 километр медавӣ. Агар қапидан нақапидан мегзарӣ мебиё ҷа Америка. Не, ин чиз дуруға, ин чиза бовар накунем, барои ки ин чиз нест. Ихе чиз бошаям 10 сол 20 сол пеш буд, нафаҳмидам. Чанд касам пурсидум, ҳамашон через граница официально даромадагиянд, политические убежища додагиянд ё ки беженец оформит кардагиянд. Анаку то 1 апреля ҳозиражда ҳамин законошон дига шидагӣ нест, лекин аҳисоби экономический кризис, аҳисоби нами коронавирус ҳар чи шиданаш мумкин аст. Чизе ки ман шумо ҳозир нақл мекунам, то ҳозия ҳамин действует мекард. Анаку баъдай мумкин баъдай вируса ёфтан шуд, дарду алами ҳамин вируса ёфтан шуда мумкин дига законо буроя, лекин то ҳозия законошон иваз нашудааст. Единственно бояд агар через сеюм государство ки омадем, шумо бояд аввал ҳамунҷода политически убежище тиен, аёҷа отказ ки гирифтем, баъд Америка медурем. Яъне ки через Канада даромаданӣ бошем, шумо бояд Канадада аввал тиен, ай Канада ки отказ гирифтен барои убежище, баъд шумо метавонед Америкада муроҷиат кунед. Ё ин ки через Мексика ки омадем, бояд аввал Мексикада тиен, баъд ай Мексика ки отказ ки гирифтен, баъд шумо метавонед гузарен территория Америкада уже беженецда оформит кунед худона, как предубежище ё ки беженец. Рафтен кӯтоҳ када
то границаи Америка омадана бародарое ки ман савол ҷавоб кардам чанд қадар расход карданд. Якташ $15,000 расход кардагия то границаи Мексика. Фаҳмидисен, то границаи Америка омада худша супоридана, то очиратш омадана, якташ 20,000 расход кардагия, якташ 15,000, якташ 18,000 расход кардагия. 18,000 расход кардагиш то ҳол дар турмаи зиёда 8 моҳши дар дури турмаи ҷавобшаш дад кадистай судша қафо мемонанд исм мемонанд то ҳоли расход кадистай ҳозир дар давоми видео ма шумода ҳамин расходоша якта ба якта гап мезанам. Рафтем одамое ки шумо ваъда мекунанд Мексика кати оварданда вай одамо худшон дар ё дар Қазоқстон мешинанд ё дар Россия ва ё да шумо бояд пешакӣ пул шатиен ва ё шумо дар маршрути роҳтона кашида метиҳанд. Масалан шумо бояд ай Европа ай иҷа парен, ай Полша мумкин мепарен, мумкин ай Германия мега парен, мумкин мега ай Тоҷикистон парен, Москва ай Москва прямой Мексика. Яъне ки одамошон аст дар граница шумо границада пешвоз мегиранд мексиканцо худшон такси кати одамои худшон ҷои даркории ҳамо одамда бурда мемонанд. ай кадом границаи Америка мегзарен ва ё худшон назначит мекунанд метиҳандона. Яъне ки ҳама чӣ ҳам бахти шумо дар бахттон дар дасти инаму корхона. Яъне ки пула пешакӣ мегиранд, гузаштен нагузаштен не, гарантия шумода наметиҳанд ино. Ягон корхонае ки ай шумо пешакӣ пул мегира, ягон шумода гарантия наметиҳанд. Анаку бинем ман шумода дальше бо як историяи дига фаҳмонам. Пешай омадан то границаи Америкая шумо бояд як одаме ёбе ки шуморо спонсорӣ кунад дар территорияи Америка. Яъне ки шумо вақте ки границаи Мексика Америкае ки дохил шуден, офисер якум саволи медодагиш шумо ягон кас спонсорӣ мекунад ё ки не. Яъне ки шумо спонсор дорен дар Америка ки то шумо кору то шумо суд процесси судитон гузаштана шуморо как кармилец хуронда пӯшонда мақсад ҳама расходои шумо ба кала мегирифтаги одам дорен ё надорен. Барои ҳамин одамое ки дили нияти ҳақиқатан омадан дорен, шумо аввал и тарафша фикр кунед ки ягон кас шумо спонсорӣ мекунад ё ки не. Омада иҷада баъд уже спонсор кобен туғри намегира, ҳеҷ ка ба кала намегира, одамо метарсанд, барое ки и уже процесси иммигратсионе ки ҳаст, вай одами шумо спонсорӣ мекардаги бояд ҳама дахотша, налогу, палогу, ҳама ҳаракатоша бояд иммигратсионда пешниҳод кунад. Ин якум вариант. Анаку бинем бигзор гӯем ки шумо одам ёфтен, омаден граница гузаштен, консул кати, офисер кати, офисер шумода се хел шанс медоренда дромаданда. Ё шуморо мегира маҳкам мекунад то судутона, ё ин ки шумо паспортона мегира ҷавоб метиҳа штати мехостагитон, баъд мега ки дар давоми кадом моҳ куҷо кайс шумода телефон мекунанд, вақти судутона назначит мекунанд. Сеюм вариантш боша, початонда як оҳанак мезананд и ҷавоб метиҳа, мега ки фалон рӯз фалон число шумо бояд судда ҳозир шавем. Бигзор гандаша гирем, турмада ғалтен, агар худо нишон натиҳад турма ки шумо партофтан иммигратсиони турмада хаёҷа намезананд, одамоя питат намекунанд, территорияи маҳкам, зонаи маҳкам биромадан наметонен, ограниченияи ҳама ҷода. Шумо уҷада барои ҳар як адвокаттон, барои ҳар якта баромад кардан ай пушти шумо ай $1,000 то $2,500 адвокат пул мегира. Яъне ки судия метона шумо гира делатона бо 3 моҳ қафо монда, метона бо 6 моҳ қафо монда. Баъди ҳар як 3 моҳ 6 моҳ қафо мондануш шумо ҳисоб кунед ки адвоката бояд шумо пул тиҳен барои шумо пешниҳод кардан дар назди суд. ай ҳамун ҳисоб хушрӯ фикр кунед. дуюм ва сеюм вариант, бигзор шумо ҷавоб додан, початонда задан, паспортона гирифтан, шумо роҳӣ мекунанд ҳамун адресе ки шумо указат мекунед дар анкетатон. бигзор раҳ додан, ҷавоб додан, шумо рафтен тарафи Нью-Йорк, омаден Нью-Йорк. Дар Нью-Йорк шумо бояд уже адвокат гиред. Адвокатои Нью-Йорк минимум бо $5,000 то $10,000 мегиранд то делаи шуморо то охирша бурдана. Яъне ки агар гӯянд ки то охира то суди ояндара шумо делатона мебарем, то минимум $10-15,000 пул мегиранд. Ҳама правилое ки ман шумода гуфтам то дар дохил шудани Америка чиз Мексика, ҳама чиё то 1 апрел, яъне ҳамин рӯз 1 апрел ман намедонам пага 2 3 апрел ё ин ки майёда чӣ хел законои нав мебирояд, барои ки чӣ хел дидистен дар тамоми дунё ҳама органо, ҳама давлат, ҳама государства, тамоми корхонаҳо дарди ҳамин коронавирус кати намедонанд чӣ кор кардестанд, чӣ кор карданиянд. Ҳама дар фикри
ёфтани вакцинаи ҳамин вирусҳо. ҳамин ҳисоб рӯзаи рӯз законҳои нав, рӯзаи рӯз қонунҳои нав, рӯзаи рӯз ҳар хел қоидаҳои нав баровардистанд. ҳамин ҳисоб ман намедонам баъд аз ёфтани вакцинаи вирус, баъд аз ёфтани ҳамин проблемаи вирус Америкада чӣ хел законҳои нав мебароянд намедонам, лекин агар зиндаву саломат бошам, ҳатман ман шумода оянда видеоҳомда дар бораи законҳои нави Америка шумода нақл карда метиҳам. мерем дальше, мавзӯъ тамом нашид. Мексика диден, ман чӣ хел ки шумода фаҳмондум, зиёда аз 30-40 ҳазор доллар шумо бояд расход кунед барои дохил шидан Америка як нафарда. Оилавӣ агар биёен ин расходтон 50-60 ҳазорам мехеза, мебарояд. Ин то адвокат, суд, расходое ки дар Америка мекунен, то делатона бурдана. Бо гуфтесам, ин чиз шумо да ягон хел 100% гарантия наметиҳад барои дохил шидани Америка. яъне ки шумо то дохил шидани Америка метонен 20 ҳазор доллартона бойтен, барои ки офитсер метона шумоя просто гира маҳкам куна, суд буроя гӯш не намеша депорт мекунанд, тона 20 ҳазор сухтен. яъне ҳисоб кунед дар давоми 6 моҳ мумкин ки судутон 8 моҳ, ина бародари азиз як то 9 моҳ шид, 10 моҳ шид дар турмай, 10 моҳ шид дар турмай. ана биненда дар давоми як сол шумо агар ки суд шумо депорт куна, ҳисоб кунед қариб 30-40 ҳазор доллар шумо бой метен. дар асос мақсади фаҳм кардани видеои ма дар бораи Мексика шуморо роҳ ёфта, роҳ додан барои Мексика омадан нест. мақсади асосии ман шумо да фаҳмондистам, ман адвокат нестам, ман юрист нестам, ман ягон хел коргари давлатӣ нестам ки шумо да роҳҳои омадани Америка фаҳмонда тиём. ман шумо ба практикаи худам ба саволҷавобое ки ман кати бародаро кардам нисбати Мексика, ай ҳамун исхади ай ҳамун саволҷавобои худам кардаи катишон шумо да роҳҳои омаданша мефаҳмонам. яъне ки диден 40 ҳазор куҷо расход кардан, 40 ҳазор доллар куҷо даю, бо масалан Америка мебиён, ҳамун дадам Америка даем шумо да ҳеч кас шанси 100% омадантона наметия, ё ин ки суд отказ мекунад, бо делатона қафо мемона, яъне боз 1 сол 2 соли қафо мемона. яъне дар ҳамун моментам шумо бо расход мекунед, фақат расход мекунед барои то решения суди шумо баромаданшанд. чем уқа расход кардана ҳисоб кунед 20 ҳазор доллар бигзор ки шумо 20 ҳазор доллар расход кардем барои омадан то Мексика. ҳамун 20 ҳазор доллара як бор дар омада туристические агентство дароен, масалан Тоҷикистон да бисёрай, Россия да ҳам бисёрай. любое туристическое агентство ами Россия да дорен, горячий путевкошон а 400 доллар сар мешавад то 2-3 ҳазор доллара, яъне ки гостиницае ки всё включено. агар гостиница всё включено гирен, агар ҳисоб кунем ки қариб 2-3 ҳазор доллар расход мекунем барои рафтан ё Греция ё Изроил, ё ки автобусни туро гирен, агар Европа рафтанда уҷодаям мумкин ман рӯз фаҳмидум як бародар ки 800 доллар да автобусни туро мекардиян Европе. агар 1000-1200 доллар тиен шумо дар Шенген виза мегиранд, и ай пушти Шенген визатон шумо метавонед равен Европая полностью тамошо кунед, 8-9 давлатша дида, именно Италия, Испания, Франция тамошо карда, баъд уже бинед паспортонда як гала виза меша, як виза Шенген меша. беғайр аз вай ай 20 ҳазори чихел ки дидасен 2000ша расход карден Европа да як хотон, 1000 доллар дигар расход карден Турция, all inclusive, всё включено да. бо метонен дар давоми 2 сол метонен 20 ҳазора ҳам хеле экономично раскидат мекунен ки шумо ҳам ҷаҳонро мебинен, ҳам дар паспортон печатои ҳар хел давлатҳо меша, ҳам ин шанс метиҳад шумо да барои омадан дохил шидан Америка ҳамчун турист. яъне як чиз Мексика шумо 20 ҳазор доллар метен, намедонен ки мегзарен ё намегзарен, фаҳмидистен. як тарафи дигар да 20 ҳазор метен, мерен оилавӣ кайф мекунен, кати фарзандотон, кати зантон мерен ягон остров да, ягон острови Малдиви мерен дам мегирен, ё ки мерен Бали, ё мерен Изроил, ё мерен Япония, ё мерен дига ҷо. ҳамун ҳисоб мегум тона ку шумо пешаи омадан Мексика як бор хушу ҳисоб кунед. ман шумо да чӣ мегӯянд образна фаҳмонда додум, то Мексика зиёдаи 40 ҳазор, то Мексика зиёдаи 20 ҳазор, то Америка дохил шидан зиёдаи 40 ҳазор, 50 ҳазор расход мекунен барои ҳуҷҷатотона пеш бурдан дар территорияи Америка. ана ку
грубо дроен интернет да як бор сайтоя занен туристически агентство сайтоша занен ё ки любой мол дроен любой чӣ мегӯянд торгови центрои Москва да дроен ҳама торговиҳои центри Россия да даш торгови центрои мо да туристически агентство ҳаст дар худи Тоҷикистон зиёда 5-6 та туристически агентство ҳаст ма якчандташа ҳозир таги видеода мемонам бинен путёвкоша Турция чанд сумай Европа чанд сумай масалан рафтан ба островҳои масалан Бали, Хайнян, дигар тараф островҳо рафтан чанд сумияи ма шумо доз якта кусочек ҳар тарафи экран мемонам бинен ақидатона бурорен яъне ки шарт нест қа пули калон расход карда омадан вақте ки шумо метавонед ҳамун пула рӯзои нақсонда ҳайф кунен оилавӣ равен як ҳайф кунен сурат ҳами чем пул сӯхтан шад ва чӣ равен ягон ҷоя бинен хай Америка визатона ки нагирифтен at least гуфти американцо самый худший вариант шумо мерен чандта острова мебинен чанд ҷоя мебинен ҷаҳон дида мешен бародарои азиз боқӣ ҳама каса саломат бошен то метроя бо ма сёмка мекунам нишон метим то на Америкая чӣ хеле ки бо як бор гуфтестам як бор дига успед накардестам ҳама саволотонро ҷавоб доданда ягон хел фикр ягон хел ақида дошта бошен дар таги видеои ман комментариятонро нависен ҳаракат мекунам комментариётонда ҳаматонро ҷавобтонро гардонам дар амони Аллоҳ бошен ҳама каса эҳтиёт кунен ҳозир дар Тоҷикистон нест лекин ай тарафи гандагиша ҳисоб кунен ки агар биёя чӣ кор мекунен аяму ҳисоб уже тайёриётона пеш дидан гире иншаалло намебиёя худованд ҳамаи шумоя дар паноҳаш нигоҳ дорад обод боше боз як бор дига аз Ню Йорк салому алайкум ҳамада.